ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Ҷангвари маъруфи тоҷик Лоиқ Раҷабов барои муҳориба омода аст. Ӯ дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро нашр карда навишт ки ман тайёрум ва дар форма қарор дорам. Танҳо пешниҳоди хуб барои муҳорибаро интизорум, навиштааст Раҷабов. хотиррасон мекунем ки чанд муддат пеш ташкилоти UFC ҳамкории худро бо Лоиқ Раҷабов ба анҷом расонидаанд ва акнун Лоиқ Раҷабов агенти озод аст. дӯстон, худи шумо Лоиқ Раҷабовро дар кадом ташкилот дидан мехостед? агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. роҳи сафед. тобҳоби ҷангвари вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев гуфт ки ӯ довталаби навбатӣ мешавад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ҳозир ман баъди муҳориба худро барқарор карда истодаам. ман якчанд рӯзи худро дар кишварам гузаронида тавонистум. ана пагоҳ бошад ман ба амрико бармегардам ва омодагиҳои худро барои муҳорибаи унвонӣ оғоз мекунам. тахминан ҳама гуфта истоданд ки ман барои камарбанд меҷангам. дар карьераи ман ин марҳилаи хеле муҳим аст ва ман бо таври максималӣ ин чизро истифода бурдан мехоҳам, то ин ки баъдан аз ягон чиз пушаймон нашавам. ман ба пуррагӣ таваҷҷӯҳи худро ба ин кор мебахшам. агар ба ин кор чунин равӣ, пас ҳатман ҳамаи қурбониҳои ту натиҷа медиҳанд. ман сахт ба ин чиз боварӣ дорум, гуфтааст Евлоев. ва дӯстон, дар ҳақиқат айни замон аз ҳама зиёд Мавсар Евлоев шанси бо чемпион Александр Волконовский ҷангиданро дорад. шаби гузашта аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаи асосии турнири UFC 327 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки турнири UFC 327 аллакай шаби 11 ба 12 апрел баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни Иржи Прохаска ва Карлос Улберг мешавад. Good? Perfect. Thanks, guys. дар ин турнир боз якчанд муҳорибаҳои шавқовари дигар баргузор мегарданд ки худи ҳозир дар рӯи экранҳоятон дида истодаед. чанд соат пеш байни Ислам Махачев ва Илия Топурия баҳс шуд ки дар он Илия Исламро гунаҳгор меҳисобад, а Ислам бошад ӯро, ва ҳамаи чиз аз суханҳои Топурия оғоз шуд. якчанд соат пеш аз эълон кардани карди кохи сафед, ман аллакай медонистам ки маро муҳориба зидди Ислам интизор аст ва ин муҳорибаро бояд ки таъин кунанд. ман хоб рафтам, дониста ки зидди Махачев меҷангам, лекин якчанд соат пеш аз анонс ба ман занг зада гуфтанд ки Ислам осеб гирифт ва ман зидди Геҷи меҷангам. ман намедонам ки барои чӣ Ислам зидди ман ҷангидан намехоҳад. ӯ одами аҷиб аст, намедонам ки сабаб дар чист, гуфтааст Топурия. ва Махачев зуд ба ӯ ҷавоб дода чунин суханҳо навишт. ман аз шунидани дурӯғҳои Топурия ва дастаи ӯ хаста шудам. ба ман занг заданд ва ман барои ҷанг дар кохи сафед розӣ шудам. пагоҳиаш бошад ба ман гуфтанд ки ӯ пули хеле калон талаб кард. UFC розӣ нашуданд ва ӯ аз муҳориба даст кашид. ҳамаи чиз ана ҳамин гуна буд. ин чизро ҳатто менеҷери ӯ тасдиқ кард. илия, дурӯғ гуфтанро бас кун. дар ҳар як интервю ту ҳар гуна чиз мегӯӣ. ту аз ин муҳориба даст кашидӣ ва ту ин чизро медонӣ, навиштааст Махачев. ва дӯстон, дар ҳақиқат баъди эълон кардани муҳорибаи Топурия зидди Геҷи, менеҷери Топурия тасдиқ кард ки ба онҳо муҳориба зидди Махачев пешниҳод карданд, лекин онҳо розӣ нашуданд ва пули зиёдтар талаб карданд. аз ҳамин сабаб ташкилот муҳорибаи Топурия зидди Геҷиро ташкил карданд. аз ин ҷо гуфта мешавад ки ё Илия дурӯғ гуфта истодааст, то ин ки муҳориба зидди Махачевро пеш барад, ё ин ки ба худи Илия менеҷераш дурӯғ гуфта истодааст. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.